дар муассисаи таълимии хусусии мактаби муосири байналмилалии шаҳри Душанбе дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Мумаллӣ даври ноҳиявии озмуни забондонӣ ҷаҳондонӣ оғоз гардид. Дар расми ифтитоҳии озмуни мазкур намояндагон аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино ва шуъбаи маорифи он ширкат ва суханронӣ намуданд. Онҳо хонандагон ва омӯзгоронро доир ба ҳадафу мақсадҳои озмун шинос намуданд. Қайд гардид ки озмуни мазкур бо мақсади дарёфти хонандагони бо лаёқати забондону суханвар аз рӯи 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ гузаронида мешавад. бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Умалӣ қарор раиси шаҳри Душанбе аз 25 феврали соли 2022 таҳти рақами 86 дар бораи ташкил ва баргузор намудани озмуни забондонӣ ҷаҳондонӣ ба тасвиб расидааст. Мақсад аз баргузории озмун дарёфти чеҳраҳои нав, ҷалб намудани хонандагон ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ. Аз ҷониби муассисаи давлатии маркази дарё ва рушди истеъдодони ноҳияи Сино даври ноҳиявии озмуни шаҳрии забондонӣ ҷаҳондонӣ дар муассисаи таълимии хусусии мактаби муосири байналмилалӣ баргузор гардид. озмун миёни хонандагони синфи 5 то 8 ва синфи 9 то 11 гузаронида шуда, дар он хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Сино ки дар давраҳои мактабии озмун ғолиб омаданд, иштирок намуданд. Ман дар даври ноҳиявии озмуни шаҳрии забондонӣ ҷаҳондорӣ иштирок карда истодам ва кӯшиш мекунам ки дар ин озмун ғолиб гардам ва минбаъд дар озмуни шаҳрӣ низ иштирок кунам ва ғолиб бароям. Бояд ёдовар шуд ки озмуни забондонӣ ҷаҳондонӣ аз рӯи 5 номинатсия аз қабили маҳорати суханварӣ бо 3 забон, эссе бо 3 забон, имлои дурусти калима дар матн, қироати шеър бо 3 забон, пешниҳоди матни бадеӣ забони тоҷикӣ бо забони русию англисӣ гузаронида мешавад. Барои иштирокдорони озмун синфхонаҳои зебову барҳаво ҷудо гардиданд. Ба хотири дурусту шаффоф баҳо додани натиҷаи кори хонандагон комиссияи махсус ташкил шудааст. Озмуни мазкур 2 рӯз давом хоҳад кард. Сипас ғолибони он баъди натиҷагирии ҳайати ҳакамон муайян гардида ба даври шаҳрии озмуни забондонӣ ҷаҳондонӣ роҳхат мегиранд.